Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، به توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. Дар гуфтори пешин низ бо шунавандаҳои азиз ба дунболи саргузашти Баҳроми Гур будем, ки боре ҳангоми ба шикор рафтан пирамардеро дучор шуд. Пирамард ҳикояташ кард, ки ду марданд шоҳо бадин шаҳри мо, яке бонаво, дигаре бенаво. Яке Бироҳом ном дорад, ки пурсиму зар аст, вале фиребкору бадгӯҳар. Марди дуюм ламбаки обкаш аст, ки агарчи бенавост, бо ҳама меҳмон хуш аст. Шомгоҳон Баҳром ба хонаи ламбак рафту гуфт, ки аз лашкариёни шоҳ асту ҷӯяндаи роҳ ва мехоҳад имшабро дар хонаи ӯ ба рӯз бубарад. Ламбаки обкаш аз дидори марди ношинос басо хуш шуд ва 3 рӯз ӯро бо дилу дидаи боз меҳмондорӣ кард. Баъд аз он шоҳ пушти дари Бироҳом рафт ва ҳамчунон хост шаби он ҷо бимонад. Бироҳом ӯро роҳ надод ва чун Баҳром исрор кард, ки пушти дараш хоҳад хуфт, кадхудо аз тарси он ки касе ягон чизаш нарабояду варо ба вартаи бало напартояд, иҷоза дод вориди ҳавлиаш бишавад. Баҳром намадзинро бистар карду зинро болин ва ду пояш рӯи замин шаб он ҷо монд. Бироҳом нон мехӯрду май ва эътиборе намедод ба вай. Мегуфт, ки ба гетӣ ҳар он кас ки дорад хӯрад, чу хӯрдаш набошад ҳаме бингарад. Субҳ Бироҳом аз Баҳром хост саргини аспашро берун бубарад. Баҳром бо дастори ҳарираш ҷойгоҳи аспашро пок сохт ва Бироҳомро дар ҳайрат андохт. Ба ӯ гуфт Бироҳом, ки агар шоҳ огоҳ шавад аз чунин хушном, варо зин ҷаҳон бениёзӣ диҳад, миёни ялон сарфарозӣ диҳад. Рӯзи дигар Баҳром ҳар дуро ба боргоҳаш кашид ва ганҷи бекарони Бироҳоми бадниҳодро ба ламбаки дилкушод бахшид. Дар шикори дигари хеш Баҳроми Гур як ҷуфт шери жаёнро нобуд карду соҳиби он беша меҳрбундодро хушнуд. Ба дунболи ин қиссаи кабрӯи майпараст ҳикоят шуда буд, ки рӯзе чандон май хӯрд, ки саранҷом хобаш бурд ва зоғи сиёҳ ду чашмаш канду ӯ ҷобаҷо мурд. Ва Баҳром эълом дошт ба паҳлавону пешавар, ки ҳаром аст май дар ҷаҳон сар ба сар. Боре як писари кафшгар дилгазон аз кори нобасомони хеш фаровон май хӯрду худро ба сармастӣ супурд. Тифоқо шере аз шерони шоҳ занҷир канду худро сӯи хонаи онҳо афканд. Мастона бар шер нишаст кафшергар писар ва саворӣ кард онро чу хар. Чун шербон ин хабар ба шоҳ бурд, Баҳром дил ба хушҳолӣ супурд ва майро ҳалол гуфт ба майхорае ки чандон хӯрад май ки бар нарра шер нишинад, наёрад варо шер зер. Ва инак идомаи достони подшоҳии Баҳроми Гурро бишнавед. Гӯяндаҳо Назри Яздонӣ, Гулрухсори Сафӣ, Абдурашид Хуҷамқулов, Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода ва банда. Вайрон кардани мӯбади Баҳроми Гур деҳро ва боз обод карданаш. Биомад дигар рӯз шабгир шоҳ, сӯи дашти Нахчири худ бо сипоҳ. Ба дасти чапаш Ҳурмузи кадхудой, сӯи росташ мӯбади покрай. Бар ӯ достонҳо ҳаме хонданд, зи ҷамму Фаридун сухан ронданд. Сагу юз дар пешу шоҳину боз, ҳаме ронд бар дашт рӯзи дароз. Чу хуршеди тобон ба гунбад расид, ба ҷои пайи гуру оҳу надид. Зи хуршеди тобон дижамсоз гашт, зи Нахчиргаҳ тангдил бозгашт. Ба пеш андар омад яке сабзҷой, пур аз хонаву мардуму чорпой. Аз он деҳ фаровон ба роҳ омаданд, назора ба пеши сипоҳ омаданд. Ҷаҳондор пурхашму пуртоб буд, ҳаме хост кояд бадон деҳ фуруд. Накарданд аз он деҳ касе офарин, ту гуфтӣ бубаст он харонро замин. Аз он мардумон тангдил гашт шоҳ, ба хубӣ накарданд дар эшон нигоҳ. Ба мӯбад чунин гуфт Баҳром шоҳ, ки чунин бадахтар яке ҷойгоҳ, куноми даду дому Нахчир бод, ба ҷӯй андарун обашон қир бод. Бидонист мӯбад ки фармони шоҳ, чӣ буд андар он сӯи деҳ шуд зи роҳ. Бадешон чунин гуфт кин сабзҷой, пур аз меваву мардуму чорпой. Хуш омад шаҳаншоҳ Баҳромро, яке тоза кард андар ин комро. Шуморо ҳама яксара кард меҳ, бадон то кунад шаҳр аз он хуб деҳ. Бадин деҳ зану кӯдакон меҳтаранд, касеро набояд ки фармон баранд. Аз ин деҳ чӣ муздуру чӣ кадхудой, ба як роҳ бояд ки доранд ҷой. Зану марду кӯдак саросар меҳанд, якояк ҳама кадхудои деҳанд. Хуруше баромад зи пурмоя деҳ, зи шодӣ ки гаштанд ҳамвора меҳ. Зану мард аз он пас яке шуд барой, парастору муздур бо кадхудой. Чу нопок шуд марди барно ба деҳ, буриданд ногаҳ сари марди меҳ. Ҳама як ба дигар бароҳехтанд, ба ҳар ҷой бероҳ хун рехтанд. Чу бархост зон рӯсто растахез, гирифтанд ногоҳ аз он деҳ гурез. Бимонданд пирони бепову пар, бишуд олати варзишу созу бар. Ҳама деҳ ба вайронӣ овард рӯй, дарахтон шуда хушку беоб ҷӯй. Шуда дашт вайрону вайрон сарой, рамида аз ӯ мардуму чорпой. Чу як сол бугзашту омад баҳор, аз он сӯ ба Нахчир шуд шаҳриёр. بدان جای آباد خرم رسید، نگه کرد و بر پای جای ندید. درختان شده خشک و ویران سرای، همه مرز بی مردم و چارپای. به موبد چنین گفت که روز به، دریغ است ویران چنین خوب ده. برو تیز آباد گردان ز گنج، چنان کن کز این پس نبینند رنج. ز پیش شهنشاه موبد برفت، بدان جای ویران خرامید تفت. ز برزن همه سوی برزن شتافت، به فرجام بیکار پیر بیافت. فرود آمد از اسپ و بنواختش، بری خویش نزدیک بنشاختش. بدو گفت که خواجه سالخورد، چنین جای آباد ویران که کرد؟ چنین داد پاسخ که یک روزگار، گذر کرد بر بوم ما شهریار. بیامد یکی بیخرد موبده، از آن نامداران بیبر بده. به ما گفت یکسر همه مهترید، نگر تا کسی را به کس نشمرید. همه یکسره کدخدای دهید، زن و مرد بر مهتران بر مهید. بگفتین و این ده پرآشوب گشت، پر از غارت و کشتن و چوب گشت. که یزدان ورا یار بندازه باد، غم و رنج و سختی بر او تازه باد. همه کار این جای بر بدتریست، چنان دان که با ما بباید گریست. از آن پیر پردرد شد روز به، بپرسید و گفت از شما کیست مه؟ چنین داد پاسخ که مهتر بود، به جایی که تخم گیا بر بود. بدو روز به گفت مهتر تو باش، به هر کار چون بر سر افسر تو باش. ز گنج جهاندار دینار خواه، همان تخم و گاو و خرد بار خواه. بکش هر کی بیکار یابی بده، همه کهترانند یک سر تو مه. بدان موبد پیر نفرین مکن، نه بر آرزو راند او این سخن. اگر یار خواهی ز درگاه شاه، فرستمت چندان که باید بخواه. چو بشنید پیر آن سخن شاد گشت، از اندوه دیرینه آزاد گشت. همانگه سوی خانه شد مرد پیر، بیاورد مردم سوی آبگیر. زمین را به آباد کردن گرفت، همه مرزها را سپردن گرفت. ز همسایگان گاو و خر خواستند، همه دشت یکسر بیاراستند. خود و مرزداران بکوشید سخت، بکشتند هر جای چندی درخت. چو یک مرز از این ورز آباد گشت، دل هر کی بود اندر آن شاد گشت. از آن جای هر کس که بگریختند، ز مژگان همی خون دل ریختند. چو آگاه آمد ز آباد جای، هم از رنج این پیر سرکد خدای. یکایک سوی ده نهادند روی، همه برزن آباد کردند و جوی. همان مرغ و گاو و خر و گوسفند، یکایک برافزود بر کیشتمند. درختی به هر جای هر کس بکیشت، شد آن جای ویران بسان بهشت. و سال سه دیگر بیاراست ده، برآمد ز ورزش همه کام مه. چو آمد به هنگام خرم بهار، سوی دشت نخچیر شد شهریار. ابا موبدش نام او روزبه، چو هر دو رسیدند نزدیک ده. نگه کرد تابنده بهرام گور، جهان دید پرکیشتمند و ستور. برآورد زو کاخهای بلند، Ҳама деҳ пур аз гов ва аз гӯсфанд, ҳама боғ ва об ва ҳама кишту хид, ҳама дашт пур лола ва шанбалид. Пароканда бар кӯҳ мешу бара, биҳиште шуда буму бар яксара. Ба мӯбад чунин гуфт ки эй Рӯзбеҳ, чӣ кардӣ ки вайрон шуд он сабздеҳ? Пароканда зу мардуму чорпой, чӣ додӣ ки омад кунун боз ҷой? Бадӯ гуфт мӯбад ки аз як сухан, ба по омад ин шорсони куҳан. Ҳамон аз як андеша обод гашт, дили шоҳи Эрон аз он шод гашт. Маро шоҳ фармуд кин сабз ҷой, ба динори ганҷ андар овар зи пой. Битарсидам аз кирдгори ҷаҳон, накӯҳидани меҳтарону киҳон. Бидидам чу як дил ду андеша кард, зи ҳар ду баровард ногоҳ гард. Ҳамон чун ба як шаҳр ду кадхудой, бару буми эшон намонад ба ҷой. Ду танро ба як рӯй агар кор кард, аз он хира монад хирадманд мард. Бирафтам бигуфтам ба пирони деҳ, ки эй мардумон бар шумо нест меҳ. Занон кадхудоёну кӯдак ҳамон, парастору муздур бо ирмон. Чу меҳтар шуданд он ки буданд ке, ба пой андар омад сари марди меҳ. Ба гуфтор вайрон шуд он пок ҷой, накӯҳиш зи ман дуру тарс аз Худой. Ваз он пас бар эшон бибахшуд шоҳ, бирафтам намудам дигаргуна роҳ. Яке бо хирад пир кардам ба пой, сухангӯву бо донишу раҳнамой. Бикӯшиду вайронӣ обод кард, дили зердастон аз он шод кард. Чу меҳтар яке гашту шуд рой рост, биафзуд хубиву кажӣ бикост. Ниҳонӣ бадешон намудам бадӣ, ваз он пас кушодам дари иззадӣ. Сухан беҳтар аз гавҳари шоҳвор, чу бар ҷойгаҳ барбарандаш ба кор. Хирад шоҳ бояд, забон паҳлавон, чу хоҳӣ ки беранҷ бошад равон. Дили шоҳ то ҷовидон шод бод, зи кажриву бероҳӣ обод бод. Чу бишнид шоҳ ин сухан гуфт зеҳ, сазовори тоҷи ту эй Рӯзбеҳ. Бубахшид як бадра динори зард, бадон пурҳунар пешбинанда мард. Варо хилъати хусравӣ сохтанд, сарашро ба абр андар афрохтанд. داستان بهرام گور با 4 خواهران. دیگر هفته با موبدان و میهان، به نخچیر شد شهریار جهان. چنان شد که ماه به نخچیرگاه، همی باشد و می خورد با سپاه. ز نخچیر کوه و ز نخچیر دشت، گرفتن ز اندازه اندر گذشت. سوی شهر شد شادمان با سپاه، شب آمد جهان گشت یک سر سیاه. بزرگان لشکر همی راندند، سخنهای شاهان همی خواندند. یکی آتشی دید رخشان ز دور، بدان سان که بهمن کند شاه سور. شهنشه بدان روشنی بنگرید، به یک سو دهی خرم آمد پدید. یکی آسیا دید در پیش ده، نشسته پراکنده مردان مه. وزان روی آتش همه دختران. یکی جشنگه ساخته بر کران، ز گل هر یکی بر سرش افسری، نشانده به هر جای رامشگری. همه چامه رزم خسرو زدند، زمان تا زمان هر یکی نو زدند. همه ماه روی و همه جعد موی، همه چرب گو و همه مشک بوی. به نزدیک پیش دری آسیا، برامیش کشیده نخ برگیا. وزان هر یکی دسته گل به دست، ز شادی و از می شده نیم مست. وزان پس خروش آمد از جشنگاه، یکی گفت کاین یاد بهرام شاه. که با فر و برز است و با چهر و مهر، بدوی است بر پای گردان سپهر. همی می چکد گویی از روی اوی، همی بوی مشک آید از موی اوی. شکارش نباشد مگر شیر و گور، از ایراش خوانند بهرام گور. جهاندار کآواز ایشان شنید، اینان را بپیچید و زان سو کشید. چو آمد به نزدیکی دختران، نگه کرد جای از کران تا کران. همه دشت یکسر پر از ماه دید، براه آمدن راه کوتاه دید. بفرمود تا میگساران ز راه، میارند و میخواره نزدیک شاه. گسارنده آورد جام بلور، نهادند بر دست بهرام گور. از آن دختران آن که بود نامدار، برون آمدند از میان هر چهار. یکی مشک ناز و دیگر مشکینک، یکی نازیاب و دیگر سوسنک. بری شاه رفتند با دست بند، بروخ چون بهار و به بالا بلند. همه چامه گفتند بهرام را، شهنشاه با دانش و کام را. ز هر چار پرسید بهرام گور، کز ایشان بدیلش اندر افتاد شور. که ای گلرخان دخترانی کیید، وزین آتش افروختن بر چیید؟ یکی گفت که سرو بالا سوار، به هر چیز ماننده شهریار. پدرمان یکی آسیابانی پیر، در این دامنی کوه نخچیرگیر. بیاید هم اکنون که شب تیره گشت، ورا دیده از تیرگی خیره گشت. همان در زمان آسیابان ز کوه، بیامد ز نخچیر خود با گروه. چو بهرام را دید رخ را به خاک، بمالید و شد پیش با ترس و باک. یکی جام زرین بفرمود شاه، بدان پیر دادند که آمد ز راه. بدو گفت کاین چار خورشید روی، چی داری که شان هست هنگام شوی؟ برو پیرمرد آفرین کرد و گفت که این دختران مرا نیست جفت. رسیده بدین سال دوشیزه اند، به دوشیزگی نیز پاکیزه اند. ولیکن ندارند بهره ز چیز، ز زر و ز سیم و ز هر گونه نیز. بدو گفت بهرام کین هر چهار، به من ده و زین بیش دختر مدار. چنین داد پاسخ ورا پیر مرد، کزین در که گفتی سوارا مگرد. نه جام است ما را نه بوم و نه بر، نه سیم و سرای و نه گاو و نه خر. چنین گفت بهرام شاید مرا، که خود چیزی ایشان نباید مرا. بدو گفت هر چار جفتی تو اند، پرستار و خاک نهفتی تو اند. به عیب و هنر چشم تو دیدشان، بدان سان که دید او پسندیدشان. بدو گفت بهرام که این هر چهار، پذیرفتم از پاک پروردگار. بگفت اینو از جای بر پای خواست، بدشت اندر آواز بالای خواست. بفرمود تا خادمان سپه، برند آن بتان را به مشکوی شه. سپاه اندر آمد یکایک ز دشت، همه شب بدان دشت لشکر گذشت. فرو ماند از آن آسیابان شگفت، شبی تیره اندیشه اندر گرفت. بزن گفت این نامدار شما، بدین برز و بالا و این دستگاه. شبی تیره این جایگه چون رسید، زنش گفت از دور آتش بدید. بر آواز این رامش دختران، نشست و میاورد و رامشگران. چنین گفت آن آسیابان بزن، که ای زن مرا داستان بزن. که نیکیست فرجام این گر بدی، زنش گفت کار بود این ایزدی. نپرسید چون دید مرد از نژاد، نه برخاسته بر دلش بود یاد. بروی زمین بر همی ماه جست، نه دینار یا دختری شاه جست. شمن گر ببیند چو ایشان بچین، گسیسته بود بر بتان آفرین. بدین گونه تا شید از پشت زاغ، برآمد جهان شد چو روشن چراغ. همی رفت هر گونه داستان، چه از بدنژاد و چه از راستان. چو شب تیره شد مهتر آمد ز ده، بدین پیر گفت ای گوی روز به. به بالینت آمد شبی تیره بخت، به بار آمد آن سبز شاخ درخت. نگه کرد و آن جشن و آتش بدید، اینان را بپیچید و زان سو کشید. کنون دختران تو جفتی ویند، به آرام اندر نهفتی ویند. بدان موی و آن روی و آن راستی، همه شاه را دختر آراستی. شهنشاه بهرام دامادی توست، به هر کشوری زین سپس یادی توست. تو را داد این کشور و مرز پاک، مخور غم که گشتی از اندوه و باک. کنون ما همه کهتران توییم، چی کهتر همه چاکران توییم. بفرمای فرمان که فرمان تو راست، همه کهترانیم و پیمان تو راست. بدو آسیابان و زن خیره ماند، همه هر یک نام یزدان بخواند. چنین گفت مهتر که این روی و موی، ز چرخ چهارم خود آورد شوی. یافتن بهرام گور گنج جمشید را. دگر هفته آمد به نخچیرگاه، خود و موبد و ویژگان سپاه. بیامد یکی مردی مهتر پرست، چو باد دمان و گراز بدست. بپرسید و گفتا که بهرام شاه کجا باشد اندر میان سپاه؟ بدو گفت موبد چه خواهی بجوی، تو شاه جهان را نبینی بروی. بدو داد پاسخ که تا روی شاه نبینم نگویم سخن با سپاه. بری شاه بردند جوینده را، چنان دانشی مرد گوینده را. بیامد چو بهرام را دید گفت، که با تو سخن دارم اندر نهفت. اینان را بپیچید بهرام گور، ز دیدار لشکر برون راند بور. بدو گفت مرد ای جهاندار شاه، به گفتار من کرد باید نگاه. بدین مرز دهخانم و کد خدای، خداوند این بوم و کشت و سرای. همه آب بردم بدین مرز خویش، که در کار پیدا کنم عرض خویش. چو بسیار گشت آب و گستاخ شد، میان یکی مرز سوراخ شد. شگفتی خروش به گوش آمدم، کزان سهم از جان خروش آمدم. همی آمد از آب آوای سنج، خروشش همی ره نماید به گنج. چو بشنید بهرام از آن سو کشید، همه دشت پر سبزه و آب دید. بفرمود تا کارگر با گراز، بیارند چند ز راه دراز. فرود آمد از اسب شاهی بلند، شراعی زدند از بر کیشتمند. شب آمد گوان شمع بفروختند، به هر جای آتش همی سوختند. ز دریا چو خورشید برزد درفش، چو مصقول گشت آن هوای بنفش. ز هر سو برفتند کارگران، شدند انجمن چون سپاه گران. زمین را به کندن گرفتند پاک، شد آن جای هامون سراسر مغاک. ز کندن چو گشتند مردان ستوه، پدید آمد از خاک جای چو کوه. یکی خانه کرده از پخته خیشت، بساروج کرده بسان بهشت. کننده تبر زد همه از برش، پدید آمد از دور جای درش. چو موبد بدید اندر آمد به در، ابا او یکی ایرمان دگر. یکی خانه دیدند پهن و دراز، برآورده بالای او چند یاز. ز زر کرده بر پای دو گاو میش، یکی آخر کرده زرین ز پیش. زبرجد به آخر درون ریخته، به یاقوت سرخ اندر آمیخته. چو دو گاو گردون میانش تهی، شکمشان پر از نار و سیب و بهی. میان بهی در خوش آب بود، که هر دانه قطره آب بود. همان گاو را چشم یاقوت بود، ز پیری سری گاو فرتوت بود. همه گیرد بر گیرد او شیر و گور، یکی دیده یاقوت و دیگر بلور. تزروان زرین و طاووس نر، همه سینه و چشمهاشان گهر. چو دستور دید آن بر شاه شد، برای بلند افسر ماه شد. و تندی به شاه جهان گفت خیز، که آمد همه گنج ها را جهیز. یکی خانه پرگوهر آمد پدید، که چرخی فلک داشت آن را کلید. بدو گفت مهتر که بر گنج نام، نویسد کسی کش بود گنج کام. نگه کن بدین گنج تا نام کیست، هم آگندن او به ایام کیست. بیامد سری موبدان چون شنید، بدان گاو بر نام جمشید دید. به شاه جهان گفت کردم نگاه، نبشته است بر گاو جمشید شاه. Бадو гуфт шоҳ эй сари мӯбадон, ба ҳар кор донотар аз бихрадон, зи ганҷе ки Ҷамшед бинҳод пеш, чаро кард бояд маро ганҷи хеш? Маро ганҷ кон ҷуз ба шамшери дод, фароз ояд аз подшоҳӣ мабод. Ба арзониён деҳ ҳама ҳарчи ҳаст, мабодо ки ояд ба мо бар шикаст. Агар ном бояд ки пайдо кунем, ба доду ба шамшер ганҷ оганем. Набояд сипоҳи маро баҳра зин, на танг аст бар мо ба мардӣ замин. Ҳама хоста сар ба сар ҳамчунон, бубояд шумурдан ба расми каён. Фурӯшед гавҳар ба зарру ба сим, зани беваю кӯдакони ятим. Тиҳӣ даст мардум ки доданд ном, гусаста дил аз ҷои орому ком. Зи вайрону обод гирд оваред, вазон пас якояк ҳама бишмаред. Касеро ки андӯҳи вом аст низ, аз ин ганҷ бояд ки бошадш чиз. Бубахшед динору ганҷу дирам, ба музди равони ҷаҳондор ҷамъ. Маро то ҷавон бошаму тандуруст, чаро боядам ганҷи Ҷамшед ҷуст? Аз он деҳ яконро ки бинмуд роҳ, ҳаме шоҳ ҷуст аз миёни сипоҳ. Кафан ҳар ки бистонад аз Ҷамшед, ба шодӣ мабодаш зи кайҳон умед. Чу бо лашкарам тан ба ранҷ оварам, зи Туру зи Чин ному ганҷ оварам. Ману аспи шабдизу шамшери тез, нагирам фиребу надонам гурез. Вазон ҷойгаҳ шуд сӯи ганҷи хеш, ки гирд оварид аз хаю ранҷи хеш. Биёвард гурдони кишваршро, дирам дод яксола лашкаршро. Яке базмгаҳ сохт дар навбаҳор, биёрост айвони гавҳарнигор. Майи лаъли рахшон ба ҷоми булур, чу шуд хурраму шод Баҳроми гур. Ба ёрон чунин гуфт кай саркашон, шунида зи тахти бузургон нишон. Зи Ҳушанг то Нӯзари ном, ки аз Офаридун буду ёдгор, бар ин ҳамнишон то сари Кайқубод, ки тоҷи бузургӣ ба сар барниҳод. Бубинед тозон бузургон кӣ монд, бар эшон ба дод офарине кӣ хонд. Чу кӯтоҳ шуд гардиши рӯзгор, сухан монд аз он меҳтарон ёдгор. Ки инро маниш буду онро набуд, якеро ситӯҳид дигарро сутуд. Якояк ба навбат ҳама бугзарем, сазад гар ҷаҳонро ба бад наспарем. Чаро ранҷи он рафтагон боядам, вагар дил ба динор букшоядам? Набандам дил андар сарои сипанҷ, нанозам ба тоҷу нанозам ба ганҷ. Чу рӯзе ба шодӣ ҳаме бугзарад, хирадманд мардум чаро ғам хӯрад? Ҳар он гаҳ ки аз зердастони мо, зи деҳқону аз дарпарастони мо, бинолад яке кеҳтар аз ранҷи ман, мабодо сару афсару ганҷи ман. Яке пир буд номи ӯ Моҳёр, шуда соли ӯ бар 164. Чу овоз бишнид бар пой хост, чунин гуфт кай меҳтарӣ доду рост. Хабар ёфтам аз Фаридуну Ҷам, вазон номдорон ба ҳар бешу кам. Чу ту шоҳ нашнид кас дар ҷаҳон, умеди кеҳониву фарри меҳон. Дилат гар ба паҳнош дарёстӣ, зи дарё чунон мавҷ бархостӣ. Ки нури суруш аз равони ту хост, хирад дар дили марди доно бикост. Ту ганҷе парокандӣ андар ҷаҳон, ки он кас надид аз кеҳону меҳон. Ба ҳангоми ҷамъ чун сухан ронданд, варо ганҷи говон ҳаме хонданд. Надонист кас дар ҷаҳон кон куҷост, ба хок аст ё дар дами аждаҳост. Ту чун ёфтӣ нангаридӣ ба ганҷ, ки нанг омадат зин сарои сипанҷ. Ба дарё ҳамоно ки чандин гӯҳар, набинад ҳаме дидаи ҷонвар. Ба дарвеш бахшиди он гавҳарон, ҳамон гови зар аз карон то карон, ки тоҷу камар бе ту ҳаргиз мабод, ту ободу пирӯзу бахти ту шод. Басе дафтари хусравон зин сухун, сияҳ гардаду ҳам наёяд ба бун. Пас аз рафтанат номи ту зинда монд, чу гӯянда таърихи рӯзи ту хонд. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.